Салому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз як навгонии киштаги дар Wildberries ҳама аз он савол карда истодаанд, яъне оиди тариф. Дар тарафа, яъне, функсия пайдо шудаги, тарифные опции, мисол, стартовая, базовая, премиум. Яъне ки мо премиум пайваст кардем. Премиум чӣ хосият дорад? Фарз кардем, вақте шумо савдо мекунед ягон бора, масалан, чӣ хел ки вай кардадем, яъне вақте савдо мекунед, шумо дар чӣ кор мекунед? Дар мақсад, дар поёни товари шумо, дар поёни бори шумо нишон медиҳад, ки яъне шумо премиум продавец ҳастед. Дидед, масалан, дар инҷа, масалан, ҳамин чиза нишон медиҳад шумо, яъне ки премиум продавец ҳастед. Яъне ҳаминро пайваст кардем. Хоб, ин бепул нест, яъне ки иҷо гуфтаиста, ки метавонед ҳамарӯза суматонро гиред, дополнительный запрос на отчет поиска, яъне инҷа ҳамаи услугошо вай кардагӣ. Хуб, яъне инҷа бо функсияи нав вай кардагие, ки вақте мо тарифро пайваст кардем, мо да подписка Джема, яъне, туҳфа карда. Подписка Джемш чия? Яъне подписка Джем чӣ кор мекунад? Тарифиш якмоҳа 9900 рубл мегирад, яъне ҳамин маълумотҳои дар бораи бортона пурра, ба як гуфте, пурра медиҳад. Но ин маълумотҳоро аллакай мо гирифта метавонем, чунки дар инҷа боз як навгонӣ пайдо шудагия. Ҳамин ҳамин чиза, яъне дохили аналитика мешавем, дохили аналитика мешавем, яъне инҷо дора функсияи, ино будан аввал, ҳозир шудагия, яъне ки поисковый запрос. Яъне мо метавонем ҳар як маҳсулоте, ки дорем, онҳоро ба воситаи, яъне ҳамин брендро бинем. Масалан, ман ҳамин бозичаи мо, фарз карда, мебинем, кадом запросҳо қатъи, яъне моро меёбам. Фаҳмидем? Яъне ки инҷа аст, мисол, игровая приставка, Xbox, фалон бесмадон, яъне ки ҳамин запросҳо қатъи чӣ кор кардагианд? Ҳамин товарои моро харидагиам. Яъне поиск позиции дар ҷои чандума, яъне ҳаминро бизанед, дар ҷои чандум мебирояд. Пришли, ҳамин гап қатъи чанд кас омадагиам, положили, например, в корзину, конверсия поиска, масалан, ҳама ҳамин отчётҳоро дар ин боло нишон додагӣ. Хуб, ин якум навгоние, ки бениҳоят барои мо қулай аст. Яъне мо медонем, бинем, ки уже картаи мо дуруст пур кардагӣ ё ки нодуруст пур кардагӣ, яъне дар бораи картамон пурратар маълумот мегирем. Ин, яъне, агар реклама поиск и каталог кунем, яъне ки ҳамин чизо дар инҷа мебирояд, фоидаашам мебинед. Дуюм, яъне ки приоритет покупателя кардагӣ. Мақсад, дар ҳамин ҷа мо дар чӣ кор кардагӣ? Масалан, мегирем отчёти 3 моҳара, квартальный отчёта мегирем, тақрибан квартальный отчёта мегирем. Яъне нишон медиҳад, ки яъне ҳамин маҳсулоти моро занҳо бисёр мехаранд, яъне аз 36 то 41 солара. Хуб, яъне инҷа нишон медиҳад ҳамаша, ки чанд кас тамошо кардагианд, чанд кас корзина добавить кардагианд, чанд кас заказ кардагианд, чанд кас харид кардагианд. Яъне инҷа дидед, яъне 48% мардҳо мехаранд, 86% занҳо мехаранд, 3% дигар, яъне ки чи вай надоранд, яъне пол надоранд. Одамое, ки регистрация кардагӣ нестанд дар Wildberries, яъне полшон аниқ нест, ҳамон мехаранд. Мисол, Wildberries нав кушодагӣ, медароянд, мегиранд. Мисол, дар инҷа, дар дигар магазин нишон медиҳам ҳамин отчёта. Яъне ки медароем дохили аналитика, приоритет покупателей. Хуб, яъне инҷа дан мегирем квартальный отчёт. Хуб, квартал, сохранить. Яъне ба мо нишон медиҳад, ки аллакай иҷода уже занҳои аз 30 то 35 сола ҳастанд. Занҳо аз 30 то 35 сола. Дида, иҷо уже мардҳо каманд, занҳо бисёранд, барое ки ин магазини мо косметика мефурӯшад. Аз ҳамин лиҳоз, яъне ҳама ҳаминро нишон медиҳад. Хуб, яъне история ваши покупки, инора нишон медиҳад. Аз ҳама асосӣ, яъне нишон медиҳад, ки ҳамин товари моро чӣ хел хариданд, яъне по поисковым запросам, да, по поисковой выдаче. Поисковой выдача чия? Вақте шумо дохили Wildberries мешавед, яъне ҷо менависед набор для, мисол, ҳамин товари мо, да, фарз кунем, набор для макияжа. Яъне ҳамин товарои мо, чӣ қадар ки дида истодаед, дар топ истодагианд, дар топ истодагианд. Яъне аз ҳамин лиҳоз подачашон бисёртара. Ба ҳамин хотир, яъне, товари моро бисёр мехаранд. Ин поисковой запроса. Хуб, яъне дуюм вариант, яъне карточка товар. Карточка товар чия? Вақте ки, мисол, ҳамин товари мо, мисол, дар любой товар ки ворид шуданд, мисол, мебинанд ҳамин товари моро, бо поён мераванд, мана инро уже карточка товара мегӯянд дар ин поён. Яъне дар ҳамин ҷо бисёр нишон медиҳад, аз ҳамин ҷо даромада товари моро, маҳсулоти моро мехаранд. Сеюм, яъне ки главная страница. Главная страница чия? Масалан, медароем дохили ҳамин главная страница. Главная страница, одамое, ки, яъне, ҳамин чиза заинтересованиянд, яъне вақте ворид мешаванд, дар ҳамин главная страница яке мебирояд, нишон медиҳад. Дидед, масалан, главная страница товари мо баромадагӣ. Хуб, ниятаи дигараш баромадагӣ, яъне дар ҳамин ҷо мебарора, нишон медиҳад. Хуб, бо инҷо даста ғайри главная страница. Як баъзе магазинода срок доставка теза, яъне влиять мекунад. Ира чӣ кор кардан дар кор? Яъне охвата бисёр кардан дар кор, ки срок доставка вайша. Переход, прямой переход по ссылке товар, яъне мо реклама кардагӣ будем дар внешний реклама, яъне иам хушрӯ влиять кардааст покупатель. Яъне бо ҳаста иҷа каталог. Каталог мақсад, мана ира каталог мегӯям, мақсад медарояд красота, красота да медароянд. Хоб, яъне ки ҳамо категория набор для ухода мисол мешава, мисол мебинандша, мегиранша, ё ин ки набор декоративный косметика да, мисол красота, мисол для макияжа да, чизое ки барои макияж дар кора мебаранд, инро каталог мегӯянд. Хоб, яъне ҳами исходаи ҳами мо метавонем расчёт гирем, бинем, ки кадом вай қатӣ чӣ хел переход кардагиан дар карточкаи мо, яъне ки ҳам позитсияро сахттар гирифтан дар кора, барое ки ҳамон чиз барои мо сахт эффект доста. Ин позитсия хеле хуб аст. Яъне дар инҷа нишон додагия, ки мисол занакҳои чандсола чандсоларо мехаранд, чӣ хел мекунанд, чӣ кор мекунанд, яъне ки статистикашам додагиам инҷа. Масалан, ҳами клиентҳои мо ғайри маҳсулотҳои мо боз чиҳо мехаранд, метавонед аиам уже расчёт бигиред барои магазинтон ягон чизҳои навгони добавить кардан. Хуб, боз, дӯстони азиз, дар баъзе магазинҳо пайдо шудагӣ функсияи, фарз кардем, лояльность. Лояльность чия? Яъне иҷа моро Вайлдберриз вазифадор мекунад, ки мо бояд масалан савдо кунем, минимальный савдо, яъне уже аллакай мана ин картаи мо, мана ин магазини мо ба мо ҳамон вайра дод, мо аллакай начальниша гузаштем, барои мо награда дод, яъне награда дод. Награда чия? Яъне поставка, яъне поставка метиҳад. Мо метавонем ҳамин поставкаро истифода барем, яъне метавонем, ки транзитный поставка аз куҷо ба куҷоро вай кунем. Хоб, яъне Краснодар бояд рӯй кунем, через кадом складо мешавад, чӣ хел мешавад, ҳаминро ба як гуфта, ки барои мо арзон мекунад, но ба ҳар ҳол қимата. Яъне представить кунем, агар мо инро аз Москва рӯй кунем то мисол Краснодар, Минск, дигар дигар ҷо, Казан ё ки дигар ҷо, инам аллакай суми хуб местад. Баъд аз инҷа бо ба уҷара меравад, яъне транзакция қимат мегирад. Чемаи мо бояд ки истифода барем хизматрасонии логистикӣ, яъне компанияи логистикӣ ҳаста, ки метавонем ба воситаи рӯй. Яъне иҷода мегӯяд, ки агар уже 396 000 савдо кунӣ ҳамин моҳда, яъне уже аллакай боз дигар награда метавад. Яъне мо бронзовый кишид, бронзовыйда мақсад метавона мана ин услугаро барои мо арзон кунад, уже серебряный кишид, мана ин услугаро, яъне ки скидка за хранениеша арзон кунад, ё ки возврата арзон кунад, хранениеша арзон кунад. Аижда бо вообще, агар золотойда бигзарем, моро, агар золотойда гузарем, яъне ки Вайлдберриз моро бисёр чизода ба гуфти худ, яъне ки дастгирӣ бисёртар мекунад. Но ино ҳамаш як моменте ҳастанд, ки Вайлдберриз моро маҷбур мекунад, ки бояд мо савдо кунем, так как дар бозори Вайлдберриз аллакай ҳама огаҳ ҳастанд, рӯз то рӯз селлерҳо бисёр шуданд, нархи наво ҳар хел шуда истодааст. Яъне и цела қапидан дар як уровень бениҳоят қиин аст. Аз ҳамин лиҳоз, мақсад, ин чизо уқа барои шумо лозим нест. Ба диққататон ташаккур. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи шумо бод.